тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футболи меҳан, садои моро аз шаҳри Бухтар, аз варзишгоҳи Пахтакор мешунавед ки чанд дақиқа пас дар ҳамин варзишгоҳ яке аз рақобатҳои даври охирин, даври нуҳуми марҳилаи аввали чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои хатлони шаҳри Бухтар ва Хуҷанд баргузор мегардад. бозии бисёр муҳим барои дастае ки дар сафар баромад мекунад, дастаи Хуҷанд ки сармураббии худро дар ҳафти ин мавсим аллакай иваз кард ва зери роҳбарии мутахассиси нав онҳо дар бозии аввалинашон муваҷҷаҳи шикаст гардиданд ва даста дар зинаи охирин қарор дорад. барои ҳамин ҳарчи зудтар ва фавран бояд ки чораҳои андешида шаванд баҳри мавқеи дастаи Хуҷанд беҳтар шуданд, зеро ки чунин баромадҳое ки ин мавсим нишон дода истодааст, Хуҷанд қобили қабул на барои мухлисони даста аст, на барои роҳбарияти даста. бози имрӯзаро студиядоварон бо сардори довари фифа Гулмуроди Садулло ҳакаме менамоянд, дар канорҳо кор мекунанд Акмал Буриев ва Хусрави Сидиқзод, довари захиравӣ бошад Рустам Нурматов аст. ҳайатҳои асосии даставоро ба шумо маърифӣ месозем. тамошобини азиз, шурӯъ мекунем албатта ки аз мизбон. дарвозабон рақами 35 Сафармад Ғафуров, муҳофизатгарон 77 Саидшо Бозоров, 20 Дерик Бона, 73 Алишер Баротов ва рақами 14 бошад Рӯзи Муҳаммад Абдураҳмонов. нимуҳофизатгарон 21 Сорбон Афғонов, 25 Рустамҷон Кучкаров, 63 капитани даста Умарҷон Шарипов, 10 Сунатулло Азизов ва дар хатти ҳуҷум ду нафар ҳунар намоӣ мекунанд 22 Сунатулло Азизов ва рақами 33 бошад Энок Эрити, сармураббии даста Аслиддин Ҳабибуллоев. ҳайати Хуҷанд дар бозии имрӯза ба таври зайл аст. дарвозабон рақами 16 Шорух Қирғизбоев, муҳофизатгарон 2 Фахриддин Аҳтамов, 4 Парвиз Боқиев, 23 Лайнел Адамс, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, нимуҳофизатгарон дар марказ рақами 8 Эҳсон Бобоев, 70 Абдулмумин Забиров, рақами 7 Б Бомгин ва се ҳамаварон қайд шуданд Нозим Бобоҷонов, 13 рақами 62 капитани даста Ҷаҳонгир Эргашев ва рақами 3 бошад Дарко Биедов. сармураббии дастаи Хуҷанд Нумон Ҳасанов, мутахассиси ӯзбекистонӣ маҳсуб меёбад. довари ин рақобат рӯи экрани мо шумо буд Гулмуроди Садулло. чанд давр пай ҳам ин мутахассис ягон бозиро ҳакамӣ намекард бинобар он осебе ки бардошта буд. чанд рӯз пеш ӯ тавонист ки аз санҷиши ҷисмонӣ гузарад ва омода шуд барои ҳакамӣ кардани бозиҳои чемпионати Тоҷикистон. рақобат шурӯъ мегардад. тамошобинони азиз, меровари кишвар ҳастам шоҳраҳи Индидор. ҳавои офтобӣ бениҳоят хуб аст, ҳавои бебоду беғубор аст ва барои ин мо дар интизори футболи зебо дар иҷрои ҳардуи дастаҳо ҳастем. сараввал биед таваҷҷӯҳ кунем ба мавқеи дастаҳо дар ҷадвали умумии мусобиқот. чуне ки қайд кардем, вазъияти Хуҷанд чандон хуб нест. даста дар зинаи охирин қарор дорад пас аз баргузор кардани 7 бозӣ. бозиҳои як давр ба таваққуф гузошта шуданд. даста ҳамагӣ 7 имтиёз касб кардааст, 1 ғалаба, 4 мусовӣ ва 2 бохт дорад даста дар рафти ин мавсим. аммо гап сар ин меравад ки дастаҳо бениҳоят зич ба якдигар истодаанд дар ҷадвал ва тафовути холҳо чандон калон нест. барои мисол байни дастае ки дар зинаи даҳум асту дастае ки дар зинаи сеюм, яъне Хуҷанду Равшан ҳамагӣ 3 хол фарқ аст. Равшан 10 хол касб кардааст. ин даста низ дар баробари ин рақобат бозӣ дорад бо Файсканд ва Хуҷанд бошад 7 холро ба даст овардааст. Хатлон бошад дар яке аз зинаҳои одатии худ аст, зинаҳои миёна дар зинаи 4 даста мавқеъ ишғол кардааст. 9 хол онҳо ба даст овардаанд, 3 ғалаба ва 4 бохт. даста ҳоло дар ин мавсим ягон маротиба мусовӣ бозӣ накардааст. албатта пас аз натиҷаҳои ғайри қаноатбахш сармураббии дастаи Хуҷанд ё сабукдӯш шуд ё худаш истеъфо дод ва ба ҷои ӯ Нумон Ҳасанов таъин гардид ба симати сармураббии Хуҷанд. қаблан мутахассис таҷрибаи кор кардан дар чемпионати Тоҷикистонро дорад. ӯ бо дастаи Истарафшан баромад карда буд дар лигаи олӣ ва дар бозии аввалини худ Нумон Ҳасанов ки дастаи Хуҷанд муқобили клуби марказии варзиши Артиш баромад карда буд, 2-0 шикаст хӯрд. пас аз ҳамон бохт ҷаласаи фаврии роҳбарияти Хуҷанд баргузор гардид бо
сардори раиси вилоят ки онҷо албатта фикр мекунам супоришҳои бевосита дода шуд, зеро ки хуҷанде ки одатан дар сегона аст, одатан дар зинаи дуюм ҷой мегирад, дар марҳилаи аввали мусобиқа бисёр ҳам баромадҳояш беранг ҳастанд ва даста заиф баромад карда истааст. Албатта гап сари он намеравад ки даста бисёр мусови бозӣ карда истодаасту бохт мекунад. На, мушкили асосии ин нест. Мушкили асосии ин аст ки даста бозии хуб нишонда наметавонад ва аз ҳамин ҳисоб ҳам роҳбарият, ҳамаи футболбозон роҳбарият ва ситоди мураббиён ва маъмуриятро ҷамъ оварданд баҳри як ҷаласаи хосе баргузор кардан. ҳатмон бошад яке аз дастаҳое аст ки албатта имкониятҳои молиявиаш чандон калон нест. агар буҷаи ин дастаро муқёс кунем бо буҷаи доштаи хуҷанд ё дигар дастаҳо, албатта хатлон дастаи миёнаҳол ба ҳисоб меравад. Аммо зери роҳбарии Аслиддин Ҳабибуллоев ва такя ба дастпарварони мактаби хатлон даста ҳар мавсим бозии хуберо ҳам нишон медиҳад. Барои ҳамин дар мавқеи чорум будани даста албатта ягон чизи ҷолиб ва ғайри чашмдошт ҳам нест. партоб ба нимаи майдони хуҷанд сурат мегирад, мубориза мебарад. албатта ҳамлавари дастаи хатлон имрӯз дар хати ҳуҷум бозӣ мекунад Суатулло Азизов ва инчунин футболбози хориҷӣ Энок Арити. дар дастаи хуҷанд низ легионерҳо кам нестанд, аз ҷумла Даркобиедов ки дар ин мавсим дар як бозӣ дубл анҷом дод, дубле ки дастаро имкон дод ки мусови ба анҷом расонад рақобати худро. муҳофизатгарони хуҷанд якҷо будан замон қариб ки ба иштибоҳи головар оварда расонанд вазъияти начандон мушкил ва соддаро. ҳуҷуми хатлон аз канори чапи майдон, пас ба марказ, имкон аст барои анҷом додани партоб. тӯбро аз даст медиҳанд бозигарони хатлон ва акнун хуҷанд худаш талош мекунанд барои ба ҳуҷум гузаштан. Фахриддин Аҳтамов пас ба пеши ҷило кард, аммо паси ӯ хато рафт. партоби Дерик Бонна, яке аз футболбозоне ки дар ҳайати хатлон ин мавсим баромадҳои хуб нишонда истодааст. албатта капитани даста аст Умарҷон Шарипов. аллакай ду гол аз зарбаҳои ҷаримавӣ дорад ва дар баробари ин ҳунарнамоӣ ин муҳофизатгар воқеан арзанда аст дар ҳамин мавсим. худи Умарҷон Шарипов ҳам дастпарвари мактаби хатлон аст, яъне ки ин бошгоҳе аст ки бештар такя мекунад ба дастпарварони мактаби худ. трансферҳо аз дигар бошгоҳ хело кам онҳо анҷом медиҳанд. барои мисол Алишер Баротов аз бошгоҳи хуҷанд ба хатлон гузариш намуд пеш аз оғози мавсим, аммо ин бозгашт ба дастаи асосии худ аст ки Алишер Баротов дастпарвари хатлон аст. Фирдавс Абдусалимов мавсими дуюм аст ки легионери Ӯзбекистони дар дастаи хуҷанд бозӣ мекунад. дар мавсими гузашта баъд буданд бозиҳое ки чандон роҳбарият аз ин футболбоз қаноатманд набуд, аммо тадриҷан рушд кард ва ба футболи мутобиқ гашт ин бозигар ва акнун ӯ футболбози асосӣ аст дар ҳайати хуҷанд. на танҳо дар ин мавсим, балки дар мавсими гузашта низ аз зумраи бозингарони асосӣ ба ҳисоб мерафт. тариқи марказ бозингарони хуҷанд ба ҳуҷум мегузаранд. Забиров пас ба канори рост, ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ хело баланд, фурсат аст айни замон, зарба ва ин зарбаи чандон сахт набуд дар иҷрои Ҷаҳонгир Эргашев. офсайд ба қайд гирифта шуд. дар ин ҳолат офсайд нест. офсайд ё на? Эргашев даъво ба Даркобиедов дорад ки то охир мубориза набурд барои ин тӯб ва албатта агар каме пештар меистод Даркобиедов пас метавонист ки осон аз ҳамаги 3 метр ба дарвоза зарба занад. Сафармад Ғафоров дарвозабони мунтахаби Наврасон ва ҷавонони Тоҷикистон аст. агар мо ба бозиҳои охирини даставо назар кунем, хуҷанд наметавонад ки 4 бози пайҳам ғалаба ба даст биёрад. пирӯзии охирини онҳо ба дерби рост меояд, ба дерби хуҷанд. Ҷаҳонгир Эргашев аз канори чапи майдон суръати баландро касб мекард, пас ба ҷаримагоҳ. маълум буд ки бозигарони хуҷанд аллакай партоби ҳавоиро интизор буданд, партоби баландро, ва барои ҳамин якдигар хуб нафаҳмиданд бозигарони меҳмон натавонистанд ки ҳуҷумро дуруст анҷом бахшанд. ба ором муҳофизатгари хуҷанд тӯбро ба
شروع قرغزبویف روان میکند. پرویز باقیف چون که قید کردیم 4 بازی میشد که از پیروزی به دست آوردن نمیتواند پس از غلبه بر اسقط با حساب 1-0 دسته 3 بازی پای هم مساوی کرده بود با روشن 0-0 با فایز کندو بر 2 درمان دیدار در بیدف دوبل انجام داد و با کوکتاش باشد 1-1 پس از آن باشد در بازی اخیرشان اونها از کمویا مغلوب گردیدند. انجام هجومی خطلان با خود اجرا کردن شود اشاره میکنم بازیگران خطلان که تو به دست بازیگر خوجند رسیده است اما دو مورد $100 سرم آرام اونا میفهمند با آنها که قاعده ویران کنی نبود تو به دست بازیگری خوجند نرسیده است و اگر هم رسیده باشد شاید که تو به دست بازیگری خوجند در همون حالت رسیده بود که او با یک دست البته تکیه میکرد برای همین هم چنین حالت پنالتی تعیین کرده نمیشود. همین است یک جزئیات قاعده رسیدن تو به دست یعنی که هم مقصدان بازی نبود هم به زمین افتاده با یک دست تکیه میکرد پرویز باقیف از همین حساب هم اساس برای پنالتی تعیین کردن وجود ندارد گرچند که بازیگرانی خطلان سخت خواهشی کار کردن پنالتی را دارند. زمان سبیرف از مکان راستی میدان محافظه که پای یکی از بازیگران خوجند میپرد باقیف آدامس لاینل پاس به کنار فیردوس عبدالسلیمов دوباره برمیگرداند با بازیگری خارجی خوجند. در نهایت خوجند امروز 4 بازیکن خارجی رو نمایی میکنند فیردوس عبدالسلیمов آدامس لاینل ببونگین بازیگری و دارکو بیدف. در حیاتی خطلان باشد 3 بازیکن خارجی است دریک بونا رستم جان کوچکارов لگانیر از ازبکستان و انوک اریتی. بازی آخرینی خطلان باشد به طور ظاهر به انجام رسید در رقابت آخرین آنها با حساب کلان از دست استقلال شکست خوردند. استقلال البته معلوم بود که سخت انگیزه داشت در همان دیدار بهر نشاندن که وضعیت دست خوب است زیرا که آنها در 2 بازی پای هم مغلوب گردیدند در لیگ اولی از روشن و در سوپر جام اینچنین از دست این باشگاه پیش از آن باشد با حساب 2-0 کمویا را ناکام ساخته بودند. قبل از آن باشد از کوکتاش شکست خوردند با حساب 4-1 یکی از بازی‌های بود که البته غیر انتظار به انجام رسید زیرا که در همان دیدار مدعی اساسی برای غلبه ما از دسته خطلان محسوب می‌یافت اما با چنین حسابی کلان باخت کردن از دسته کوکتاش رو هیچ کس انتظار نداشت. قبل از آن باشد دو غلبه پای هم بود هر دوشان با حساب 1-0 بر حاصلات و اینچنین بر دسته روشن پولو. یعنی که این موسم خطلان در خصوص با خوجند استوارتر است و بهتر برآمد کرده ایستاده. بازی امروزه نشان خواهد داد که تا کدام اندازه جلسه برگزار نموده روبریت خوجند تاثیر مثبت رسانیده است به دسته و آنها بیدار شدند یا نه. زیرا که در عموم اگر ما با حیات خوجند نظر کنیم فروغبازان ماهر اینجا جا آمدند از جمله در خط هجوم جهانگیر گاشف، نازیم بوبوجونov در هیئت ذخیروی چون گالر یادگورов است کارمطلو سعیدов ازبک حیاتف یعنی هیئت خیلی کلام خوب جا آمده است اما مفهوم که برای چیزی رو برای رستم خوجایف دسته بازی خوب نشاندن نمیتوانست و مشکلی دیگر در آن است که در پیش دسته در جام کنفدراسیون فوتبال آسیا برآمد میکند. دومین نماینده تاجیکستان خواهد بود در این مسابقه قهرمانی یکی روشن دیگری خوجند. برای این هم طلبات چنین است که تنها در لیگ اولی دسته برآمده ارزنده نشان میدهد بلکه در جام کنفدراسیون فوتبال آسیا که دسته در چند اشتراکی خود در این مسابقه از گروهش برآمده نمیتوانست. وقتی تو با کناری چپی میدان از جلشر باراتوف بود سایچو بازارف سربان افغانов ارسال با جریمه و به نتیجه پرتاب درست اجرا کرده. در حیاتی خطلان نه تنها جلشر باراتوف
баргашт аз Хуҷанд, балки Сорбон Афғонов низ инчунин дар қисми дуюми мавсим, дар мавсими гузашта дар назар дорам. Сорбон Афғонов низ дар Хуҷанд баромад мекард ва ин мавсим ӯ баргашт ба дастаи худ. аслан байни Хуҷанд ва Хатлон бисёр равобити наздик аст дар мавриди трансферҳо. барои мисол феълан дар ҳайати Хуҷанд эҳсон бобоев баромад мекунад ки эҳсон инчунин дастпарвари мактаби Хатлон аст. ӯ низ ба Хуҷанд аз Хатлон гузашт. мубориза сурат мегирад дар нимаи майдони Хатлон. Забиров фирас Абдусалимов ишора мекард аз канори муқобил ки ӯ озод аст, аммо тариқи марказ ҳуҷуми давом меёбад. тӯбро дуртар сарди гузингари Хуҷанд ва барои ҳамин метавонистанд ки ҳамлаашонро ҳадиақал то ба ҷаримагоҳи рақиб бурда расонанд. Адамс Лайнел, Абдусалимов, Забиров тӯбро бармегардад ба Фирдавс. гуфтам ки дар Хатлон аз бозӣ ба бозии дигар ротатсияи амиқ ва калон карда мешавад. дуруст аст, зеро ки ҳайати аса чандон калон нест ва на ҳамеша Аслиддин Ҳабибуллоев имкон дорад ки ба футболдони асосии худ истироҳат бидиҳад. ба ҳисоби зич будани бозиҳо ба якдигар, яъне тақвими бисёрам зичи бозиҳо ба баъзе аз бозигарон албатта истироҳат лозим мешавад, аммо чунин имкониятро мутаассифона дастаи Хатлон надорад. эҳсон бобоев партоби диагоналию ба канори рости майдон дар мубориза истода буд гузингари Хуҷанд ва барои тӯбро аз даст дод. Афғонов тӯбро аз даст медиҳад ин замон. иштибоҳ аз ҷониби ҳар дастаҳо хело зиёд ба чашм мерасад. мутаассифона дар оғози рақобат сифати бозӣ чандон баланд нест. Забиров тӯбро рисона кард ба Адамс Лайнел. тӯб баргарда мешавад ба Парвиз Боқиев. Адамс ишора карда истодааст ки муҳофизатгарони канори бештар раванд каме. паси Лайнел ба канори чап. Ҷоҳонгир Эргашев, эҳсон, Адамс партоби ҳавоӣ иҷро менамояд. айни замон Ҷоҳонгир Эргашев ҳуҷумро тақвият мебахшад. Ҷоҳонгир пас ба дохили ҷаримагоҳ бисёр хуб. Даркоби Едов ва партоб сурат мегирад аз ҷониби Бебомгин. офсайд нест. Забиров зарбаи ӯ хело сахт ва тӯб ба тири дарвоза бармехӯрад. пас аз оне ки Абдулмумин Забиров берун аз ҷаримагоҳ зарба иҷро кард ва тӯб ба пои яке аз бозигарони Хатлон расида, масири тӯб тағйир ёфт. бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. бале, расиши тӯб буд ба Алишер Баротов. фурӯзи Карияги партоб иҷро хоҳад кард аз кунҷи майдон. Бебомгин партоби тӯб ба ҷаримагоҳ хело баланд. метавон гуфт ки партоби номувофиқ буд ин замон. аммо дар бозиёфти тӯб аввалин шуда бозингарони Хуҷанд муваффақ гардиданд. Адамс даро мезанад муҳофизатгари марказии Хуҷанд, аммо бениҳоят зарбаи суст. адам ҳисоб ҳама ҳеҷ мушкиле надошт. Сафарман Ғафуров ки тӯбро ба даст мегирад. бо фишороварӣ бозингарони Хуҷанд тӯбро ра буданд, аммо Забиров тӯбро аз дур сар дод ва аут ба фоидаи Хатлон аст. каме осеб бардошт ба гумонам Сорбон Афғонов. хушаки пояш бошад. ҳамин гуна осебҳо одатан дар ду ҳолат рух медиҳад. вақте ки бозигар худ гарм накардааст ва дар ҳолате ки аз бозӣ ба бозии дигар
استراحتی ضروری نداشت، یعنی که از یک بازی به بازی دیگر هر یک فوتبالباز مرحله استراحت رو میگذارد و مرحله برقرار شوی و یا ویرانکنی به قید گرفته میشود. در کنار از پا افزایش شد انوک اریتی، بخش میپرسد از رقیب و ادم سلاینل. عادتا بازی ها با اشتراکی خوجند و خطلون چندان سرگل نیستند. عمرجان شریفов و یک امور دیگر رو میخوام شما قید نمایم. دسته خطلون داومی 7 بازی پای هم نتوانسته است یگان مرتبه بر خوجند ظفر یابد. پیروزی آخرین آنها با سال 2020 راست میآید. پرتاب توپ با جریمه‌گاه خوجند فیروز عبدالسلیم موریزه برد. از کناری راست میشد توپ را به دست میآورد عمرجان شریفов. عمرجان مقابل جهانگیر ارگاشف. پرتاب با جریمه‌گاه میتواند که خطرناک شود. اصول مختلف کرده شده نیسول. از کنار چک میدان ساربان افغانov نیسول با جریمه‌گاه باز هم رفت میگردند. همه پرتاب رو ولی که برطرف کرده استان بازیگرانی خوجند. آخرین غلبه خطلون بر خوجند با ماه اپریل سال 2020 راست میآید، یعنی که تقریبا 3 سال میشود که دسته یگان مراتبه نمیتواند بر خوجند پیروزی به دست بیارد. از همان دوره تا امروز در 5 بازی خوجند غلبه کرده است. 2 بازی دیگری دسته ها مساوی انجام یافته است. یعنی این امور نشان میدهد که خوجند برای خطلون چندان رقیبی آسان نیست و رقیبی نابود هم محسوب مییابد. براتف از کنار چپ خطلون با هجوم میگذارد. پس خوب اجرا گردید، میتواند که ضربه زند بازیگری خطلون. پس با مرکز عمرجان شریفov ضربه خوبی هم دارد این بازیگر. شریفov ضربه و فرصت عین زمان است و گل. اگر افساید نباشد مخلصان در ورزشگاه میتوانند که از گل نخستین این دیدار جشن بگیرند و استقبالش بگیرند. انو اریتی حمله ور باز در این گل دست یافت. گل جناب تشکیل شد این حمله و سهم عمرجان شریفov در همین هجوم خیلی کلام بود. با عملهای فریب دهنده‌اش از 3 بازیگرای خوجند گذشت بارگاه توجه میکنه. میشه میدن به صورت گرفتگاری چپی خوجند پورا خالی ماند. پس از آن صورت عزیز توپ رو قبول میکند. پس با عمرجان شریفov 1 نفر 2 نفر رو فریب میگیرد. عمرجان ضربه اجرا میکند برای چی توپ اخیر واضح تکلیف شده نشد. مفهمو روی تکراری هجوم تو بودن رسانده. برای این متاسفانه با لحظه گلزنی رو هم در نوارهای تکراری مشاهده کرده نتوانستیم. در بیده با فرصت بازی شده میشود. زمینه خوب میگذارد خطلون برای غلبه کردن در این دور، اما این تنها آغاز رقابت است. اریتی پس جوابیش ختم میشود این بازیگر رو احسان بابایف. Özüm Bobocanov. نتوانست که پسی دقیق اجرا نماید با کنار راست. شریفov میتواند که سمت جلوی وصل کنند بازیگرانی خطلون، اما تصمیم گرفتند که با این طرف با جریمه‌گاه رقیب نزدیک شوند. پس با مرکز دوباره میروند بازیگران خوجند و فرصت دارند که زود با عکس هجوم بگذارند. ببامگین پس با جهانگیر ارگاشف. ارگاشف از رقیب نمیتواند گذرد. کوشش دومی بازیگر
аллакай ҳамаи бозигарони хатлон ба мавқеи худ баргашта. бора ҳамин аксу ҳуҷум ба ҳамлаи позитсиони худ мансуба мубаддал мегардад. Фирдавс Абдусалимов аз масофаи дур зарба мезанад. ана акнун шояд ки мо пурра такрори ин ҳолатро мушоҳида карда тавонем ки офсайд буд ё на. Не, офсайд набуд. зимни иҷроиши зарба дар иҷрои Умарҷон Шарипов ақибтар аз муҳофизатгарони хуҷанд истода буд. ҳамовари хатлон Энок Арити бар ҳамин ҳам гол дуруст зада шуд дар Кобиедов. ирсол ба Абдусалимов. Фирдавс гӯ мекард. Фирдавс Абдусалимов ҳам бозигари хатлон шитоб намекунанд барои гузаштан ба нимаи майдони рақиб, зеро ки хушумораи кам ҳастанд дар хати ҳуҷум. Кучкаров. ирсоли Рустамҷон ба канори чапи майдон. паси бисёр ҳам хуб. Саидчо Бозоров. Саидчо ба марказ ҳаракат менамояд. ӯ дар дохили ҷаримагоҳ аст. Бозоров эълдер кард бо паси худ. қарорро бояд барахтар барад ин бозингар. Баротов. ин дафъа низ Бозоров хело баланд зарба мезанад. ӯ боз бояд гуфт ки ин бозингар чандон зарбаҳои сахт аз масофаи дур надорад. тағйирот дада кард дар ҳайати хуҷанд. аз майдон гирифта мешавад Фахриддин Аҳтамов ва ба ҷои Фирдавс Чақалов ба бозӣ хоҳад даромад. гол маҳз аз мавқеи Фахриддин Аҳтамов омада ба дарвозаи хуҷанд. шояд аз ҳамин ҳисоб, яъне ки на танҳо барои ҳамин ҳолат дида истодем ки бештари ҳуҷумҳои хуҷанд тариқи мазарат бештари ҳуҷумҳои хатлон албатта тариқи канори чап роҳандозӣ мешаванд ва Фахриддин Аҳтамов аз удаи бартараф кардани онҳо набаромада истодааст ва барои ҳамин ҳам тасмим мегирад Нурмуҳаммад Ҳасанов ки ӯро иваз кунад бо бозингари таҷрибаноктар бо Фирдавс Чақалов. дар бозии муқобили КМВА ғалабаи хатлонро Умарҷон Шарипов ва Сунатулло Азизов таъмин карда буданд. ду футболбозони асосии даст дар ин мавсим. ва голи дуюми даста дар дақиқаи 91 зада шуд. партоби Абдусалимов ба ҷаримагоҳ. партоби бисёр сура ва пешгӯишаванда ба тарафе ки бозигарони хатлон бисёр ҷо омада буданд. Эҳсон пас ба марказ Бебомгун. ҷаҳонгир Гашев тӯбро аз даст медиҳад. Умарҷон Шарипов беҳтарин нишонзани хатлон ба ҳисоб меояд. дар ҳисоби худ ӯ 3 гол дорад. ва ҳамавари хатлон Энок Арити дар ҳамин мавсим голи аввалини худро ба самар расонд. голи аввалини ӯ дар ҳайати хатлон дар бозиҳои расмӣ. Фирдавс Абдусалимов. мутаассифона бозии хуҷанд чандон пурмазмун нест. дар ҳуҷум онҳо зиёд ба хатогиҳо роҳ дод истодаанд. ба ҳамин замон муҳофизатгари хатлон хато мекунад. зимни пасдиҳӣ Дерик Бона хуб ки дар Кобиедов аз ӯ дуртар истода буд, вагарна тӯбро будо метавонист ки 1-1 барояд. Арити тӯб ба канори рости майдон.
Шуатлу Азизов. Партнерирование куҷо. Қариб кард Осим. Хатлон дарати хуб як ҳамовари хориҷӣ дорад. Мавсими гузашта чунин бозингар Жангатен буд. Мавсим ушад Арити. Бедав ба хатогирӣ омеда амавари Хуҷанд ва акнун боз Хатлон пеш меравад. Мисоли Арити ба канори чап пас аз пасдан ӯ дарҳол ба ҷаримагоҳ ворид мегардад. Партоби туп ба ҷаримагоҳ. Адам Слайн тавос кида бартараф шуд. Зарбаи Марҷон Шарипов бо пои чап. Муаниқ. Бисёр фаул аст. Марҷон Шарипов маркази майдонро метавон ки пурра идора карда истодааст. Хатлон ва ишора дорад Арити ки се бардоштааст. албатта айни замон довар хоҳад муайян кард ки духтури даста дар кор аст ё на. дар бозии дирӯзаи ин давр бини клуби марказии варзиш Артиш ва Регар Тадас ҳамин гуна як ҳолати на ҳамин гуна балки як ҳолати баҳснок ба миён омад ки голи задаи бозигарони Кемежоя бекор карда шуд бинобар ҳолати нобозӣ ба қайд гирифтан аз ҷониби доварон. албатта ин вазъият мавриди санҷиш қарор хоҳад гирифт ки воқеан офсайд буд ё на. аммо дар ҳамин ҳолат доварон бисёр хуб кор карданд. гарчанд ки қариб ки дар як хат бо муҳофизатгари Хуҷанд истода буд Арити. Қирнезбоев дар голи сарда албатта гуноҳ ва ё худ айби дарозабон ягон зарраи набуд. аз аввалгии 6 метр ва дарозаи озод зарба зада истодааст рақиб. ҳамин ягон кори карда намешавад дар чунин вазъият. он бояд қайд кард ки мавсимро Хатлон чандон боварро шурӯъ накарда буд. дар ду бозии аввалин мувоҷиҳи шикаст кард. Адам Слайнер пас мудохили ҷаримагоҳ гузарда наметавонад. мавқеи холи аст айни замон. Фирдавс пас ба Эҳсон Бобоев. Чахалов партов ба Ҷоҳонгир Эргашев. гузариши Эргашев бисёр хуб ҳаракат менамояд муқобилиёв. дифогар Розӣ Муҳаммад Абдураҳмонов ва имкон надод ки осон аз ӯ фирор шавад ҳамовари Чолоки Хуҷанд. ин мавсим чандон боварро нест аслан барои Ҷоҳонгир Эргашев. Бебомгин ирсоли ӯ ба ҷаримагоҳ. Бебомгин ҳисоби голҳои худро дар Хуҷанд аллакай боз кардааст. як гол дорад. аммо ба ақидаи шахсан ман рости тафовут байни ӯ ва бозингарони дохилиро чандон ҳис намекунам. яъне ҳамаи мутахассисон ки мо суҳбат кардаем ва бо мураббиёни гуногун ҳама бо як овоз мегӯянд ки футболбози хориҷӣ бояд ки аксару гардан аз бозигарони дохилӣ болотар бошанд ва бояшон беҳтар шавад то ки даъват аз хориҷа албатта асоснок бошад. Бебомгин пас ба Абдулмумин Забиров тӯбро бармегардонад. Абдулмумин Таркобиедов
سلاینل. ергашев бисёр гузариши зебо ҳодаи бозиро муқобили ӯ вайрон месозад. рӯзи муҳаммад абдурахмонов як намуд коркард анҷом дод ин бозингар ки бо имкон буд ки аз як тарафи дигари бозингари рақиб фирор шавад, мавқеъи худро гум кард рӯзи муҳаммад абдурахмонов ва маҷбур шуд ки қоидаи бозиро вайрон созад ин бозингар. нозим бобоҷонов зарбаи ҷаримавиро иҷро хоҳад кард. нозим бобоҷонов мавсими гузаштаро дар бошгоҳи реал кашмири ҳиндустон гузаронда буд. пеш аз реал кашмир бошад дар алаҳлии қатар баромад кард. ки пеш аз як сол ҳунарнамояш дар хориҷа буд ин бозингар. ва пас аз он баргашт ба ҳайати хуҷанд ки инҷо ӯ давоми як мавсим бозӣ карда. зарбаи Адам Слайнел бебонгин ишора карда истанд бозигарони хуҷанд ки ту ба дасти футболбози хатлон расидааст, аммо довар танҳо қоидавайронкуниро муқобили бозигари хатлон ба хайр мегирад, яъне ки онҷо расиш ту ба даст набудааст. мутаваҷҷеҳ мешавем? На, ба гумонам ки воқеан набуд. ҳолати қоидавайронкунӣ аз ҷониби бозигарони хатлон, аммо муқобили онҳо воқеан хатарнок бозӣ кард футболбози хуҷанд. дар мавриди нозим бобоҷонов ин бозингар дар бошгоҳҳои гуногун бозӣ кардааст. барои мисол дар истиқлол гузашт аз парвари мактаби регар тадаз аст. ва истиқлол тавониста буд ки ин бозингарро бо маблағи муайян фурӯшад ба бошгоҳи черноморец балчики булғористон. тибқи маълумоти сомонаи трансфермаркт бар эвази нозим 25 000 евро пардохт карда шудааст. ин ягона трансфери бо пул анҷом ёфтаи нозим бобоҷонов мебошад. дигар гузаришҳояш ҳамчун футболбози озод буд. эҳсон пас ба марказ абдулмумин забиров боз ки якбора аз байни муҳофизатгорони хатлон тӯбро ба нозим бобоҷонов гузаронад, аммо муваффақ нагардид. мавқеъи дуруст ишғол кардан алишер баротов ва сорбон афғонов. фирдавс абдусалимов бебонгин партоф ба тарафи Данко Бедов. Бедов халил фактурро мегузорад ки осон тӯбро қабул кунад. паси рӯзи муҳаммад ба Сотулло Азизов. назарат дар ин вазъият на ин ки Сунатулло буд, балки бале Сунатулло. зарба аз масофаи дур. на, ин зарба ҳам нест. тӯб ба қадами рост меояд. рӯзи муҳаммад Абдурахмонов партобию наметавонад дуруст бартараф созад инсоро. муҳофизатгори хуҷанд Парвиз Боқиев. ҳамин гуна ҳолатҳо хело хавфнок ҳастанд. тасодуф тӯб метавонад ки ба дасти бозингар расад. марҷон шарипов аз кунҷи майдон партоб иҷро менамояд ба ҷаримагоҳ. бартараф карда шуда ин вазъият. Ергашев
یا شما قپیده با زمین میافته بازیگری خطلون و دوروی سعدالله مجبور شد که بازی رو منع کنه. این علیشر براتف است. بله از پالو روتلا داد جانگیر ارگاشف ثابت کنه خود رو. علیشر براتف بازیگر جوان است 23 ساله. در دو باشگاه بازی کرده است در کانونش خطلان و خوجان. در همین توقفی به میان آمده آب می‌نوشند. حرارت هوای امروز خیلی گرم است و متاسفانه بازی‌های خانگی خود را دیرتر برگزار کردن نمی‌تواند خطلان بنابر نبودن پروژکتورهای خود تجهیزات‌های مخصوصی روشنایی‌دهی به میدان. از همین حساب هم بازی‌های خانگی همین دسته‌ها به استثنای بازی‌های دسته‌هایی که در ورزشگاه مرکزی جمهوری و در ورزشگاه مرکزی حصار بازی می‌کنند همشون ساعت 17 برگزار می‌گردند. اندک بیشتر از 5 دقیقه دیگر میماند تا انجام وقت اساسی قسمی اول. دور میتواند که 2 یا بیشتر دقیقه میماند باید بنابراین که توقف ها زیاد بودند. گل شد همچنین یک بازیگر در بدن باز گردید در ایت خوجان حاجی فخری احتمال منفی از چقدر وقت بازیگر آمد فشار در این زمان تنها سنت الله عزیزов طبیعی است که نمیتواند اون را بیرد از این پای حضور خوجان که با این هم بازی کرده استفاده داد. Adams Lionel باید بازی دقیقا وایرا میشود اینجا از این بیرستم جان کوچکارov لگندری ازبکستانی خطلان کوچکارov شریپov Marjon Sharipov تو روز از میدان بیرون میکرد مارجان باز که چی اوسه برداشته است اوسه موشکی پاست یا اگر بازی دوباره رفت مارجان خود کلان میشود برای خطلان بازی اساسی و محوری است برای دستان و این یگان راهی وقت را کشاندن نیست زیرا که تنها قسمی اولی رقابت است. اگر باز با فیلیپ نایران دست زند در دقیقه آخرین بازی میکنه نه اینکه در قسمی اول. با صورت با
гармӣ ҳаво нигоҳ накарда дар майдони дорои чаманзори табиӣ бозӣ кардан хеле осон аст. мушкилӣ дар варзишгоҳҳо бо чамани сунъӣ мешавад дар ҳолати гарми ҳаво. мазал ба ӯздар варда мешавад. яке аз бозиҳое ки мавсим хатлон пирӯзӣ боварибахши худро ба даст биёрад. мазра хонад муқобили КМВ 2-0. дар мавсими гузашта хатлон аз сегона берун монда буд. се зили аввалрашон ки медонед истиқлол, равшан ва хуҷанд касб карданд. хатлон мавсимро дар зинаи чорум ба анҷом расонид. мо бояд қайд кард ки имтиёзҳои хатлон бо хуҷанд баробар дар анҷоми мавсим 34 холи касб карда ҳастанд. ама аз ҳисоби бозиҳои байни ҳамин хуҷанд болотар мавқеъ гирифт. азизов замон фото исмоилов бо туб аст. оҳиста оҳиста барои назар тубрози даровардан ба канори майдон меравад Абдурахмонов. Арид партобиу имконият барои хатлон, зарба монеъ эҷод гардид. Читан Хуҷанд акнун ба аксу ҳуҷум мегузарад. аз канори чап Ҷонгир Эргашев аллакай ба ҷойҳои худ баргаштанд бозигарони хатлон ва ҳамин тариқ аз имконияти беҳтарини ба аксу ҳуҷум фирор шудан аз даст медиҳанд бозигарони Хуҷанд. 4 дақиқа илова карда мешавад. мо тахмин карда будем ки аз дақиқа бештар интизор шудан мумкин аст аз ҷониби довар. дар баробари он гуфтаҳо албатта боз як дафъа довар бозиро манъ кард барои оне ки духтури дастаи хатлон ва майдон ворид шавад. чанд аз бозигарони хатлон ба чашм мерасад ки осиби мушаки по дорад ва марҷон Шарипов чунон ба назар мерасад ки бозиро идориёна мекунад. оҳиста аз майдон мебарояд. шояд ки тоқат кунад то анҷоми қисми аввал, то ки дар танаффус ӯ якҷо бо мураббиён боян кунад ки бозиро идома дода метавонад ё на. Азал Таҷо Бозоров тубро дурравон месозад. дар наздикӣ ӯ буданд ҳамасагонаш, аммо нозири ишори фурӯбозони Хуҷанд қарор дошта барои пас бардодан нодуруст буд. пас ба канори ости майдон суръати баландро касб кард Сунатулло. Азизов фишор меорад одам Сунатулло оромона бозӣ мекунад. Садиқ Қирғизбоев аз ҳисоби омори голҳои сардода Хуҷанд бо назардошти голи имрӯз сарда тағйирот
дар ҳайати ҳатлон бозиро идома натавонист Умарҷон Шарипов Бобоҷоев боз рақами 30 ба майдон медарояд. бозигари хориҷӣ аст легионер Додзи Тосу Кристиан. бозисоз мутаассифона ёр аз майдон мешавад. Рустамҷон Кучкаров корти зард нишона шуд барои анамин бозии хавфнокаш. шояд ки ҳамин охирин имконият шавад барои Хуҷанд дар қисми аввал. дақиқаи охирини изофӣ Фирас Абдусалимов Париз Боқиев пас ба канори рости майдон Чақалов исол ба канори муқобил мубориза мебарад Сунатулло Исмоилов ва дарҳол партоб иҷро менамояд ба самти Сунатулло Азизов. чӣ тағйирот истифода мебурда бошад Нумон Ҳасанов пас аз қисми аввал? шояд ки баромадани Далер Ёдгоровро мо интизор шавем. барои мисол яке аз заифтариҳо дар майдон дар ҳайати Хуҷанд айни замон Ҷаҳонгир Эргашев аст, дар ҳоле ки яке аз беҳтарин футболисони даста ба ҳисоб меравад. дар Кобиедов умуман бету бозӣ кардаест аз ҳамоварии даста ва садои хуштаки худро баланд мекунад. Гулмуроди Саъдулло қисми аввал ба анҷом мерасад. ҳисоби 1-0 аст ба фоидаи Хатлон. голи дастаро Энок Арити ба самар расонид. Хуҷанд бошад қариб ки зарбаҳои мустақим ҷониби дарвозаи Сафарманд Ғафуров назадааст. 15 дақиқа танаффус тамошобини азиз, пас аз он бармегардем ва гузориши мустақими худро идома медиҳем. Бомб нолед.
тоҷикистон пас аз танаффус дар ҳайати хуҷанд як бора ду бозигарӣ васт карда мешавад. легионерҳо тарки майдон мекунанд. аз майдон гирифта шуд Дарко Биедов ва Бебомгин ва ба ҷои онҳо бошад бозингар Ҳоҷибой Зиёев таҳти рақами 6 ва Хушнудбек Бозоров таҳти рақами 17 ба бозӣ даромаданд. бо назар дошти ин тағйирот биёед бор дигар мухтасар шуморо бо ҳатои даста ошно созем. дар ҳайати хатлон чунин як тағйирот ҳаст ки он дар қисми аввал иттифоқ афтод эҳтирож дар анҷоми зарбаанҷоми қисми аввал. ҳуҷуми хатлон пас ба ҷаримагоҳ бисёр фурсати муносиб, аммо ба тӯб зарба зада натавонист Сунатулло Азизов. аниқтараш тӯб ба ӯ сахт зад. маҷбур мешавад аз майдон барояд. Азизов ва дигар бора ба он ворид мегардад. ин дардро ҳамаи мардон хуб медонанд. дар бисёр форам як вақти муайян лозим мешавад барои ба худ омадан. ҳуҷуми хуҷанд фурсат аст барои Эҳсон Бобоев. зарбаю ва Сафармат Ғафуров тӯбро мегирад. чандон зарбаи хафнок набуд дар иҷрои ниммуҳофизатгари марказии дастаи хуҷанд. хуб биёед бори дигар чуне ки қайд кардаем ҳаятҳоро ба шумо маърифӣ созем. хатлон дарвозабон Сафармат Ғафуров аст. муҳофизатгарон Саидчо Бозоров, Дерик Бонна, Алишер Баротов ва Розӣ Муҳаммад Абдураҳмонов. муҳофизатгарон Сорбон Афғонов, Рустамҷон Кучкаров ва ҷои Умарҷон Шарипов дар қисми аввал. Додзи Торсу ба бозӣ даромад. Сунатулло Исмоилов, Сунатулло Азизов ва як ҳамлавар Энок Арити. бояд қайд кард ки Энок Арити муаллифи голи хатлон аст ва сармураббии дастаи хатлон Аслиддин Ҳабибуллоев аст. хуҷанд дар ҳайати ин даста тағйирот бештар аст. дар қисми аввал ҳам бозигари васт карда шуд. ба ҳамин тариқ ҳаят дар қисми дуюм чунин аст. дарвозабон Шорух Қирғизбоев, муҳофизатгарон ба ҷои Фахриддин Ахтамов дар қисми аввал. Фирдавс Чақалов ба бозӣ даромад. Адамс Лайнел, Фирдавс Абдусалимов, Эҳсон Бобоев, Абдулмумин Забиров ба ҷои Бебомгин ба бозӣ. Ҳоҷибой Зиёев даромад. Нозим Бобоҷонов, Ҷаҳонгир Эргашев капитани даста ва ба ҷои Дарко Биедов бошад Хушнудбек Бозоров ба рақобат ворид гардид. сармураббии даста Нумон Ҳасанов. ҳуҷуми хуҷанд зарбаи бисёрам хафнок. тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад Хушнудбек Бозоров. аввалин зарбаи ӯ сӯи дарвозаи хатлон ва бояд қайд кард ин хафноктарин вазъият буд дар назди дарвозаи Сафармат Ғафуров. аз хати ҷаримагоҳ зарбаи худро бо пои чап зад ин бозингар ва андак дақиқият ба ӯ нарасид. шумораи зарбаҳо дар қисми аввал сӯи дарвозаи хатлон хело ва хело кам буданд. дар нимаи дуюм аллакай хуҷанд бозиро фаъолтар шурӯъ мекунад. олата дар бозие ки хатлон аввалин шуда ба задани гол даст меёбад, кӯшиш мекунад ки то охир ҳамин ҳисоби ба дастовардаашро дифоъ кунад ва нигоҳ дорад. аммо то кадом андоза даста муваффақ мегардад, инаш саволи дигар аст. Хушнудбек Бозоров бозигари ӯзбекистони аст, муҳофизатгар. ӯ ба хуҷанд аз бошгоҳи Машъали Ӯзбекистон омадааст. соли гузашта пайваст шуда буд, яъне моҳи август. ҷаҳонгир Эргашев тариқи канор хоҳиш дошт ки фирор шавад аз бозигари хатлон, аммо тӯбро хело дур сар дод. Алишер Баротов ки аз ҳаракатҳои собиқ ҳамасаи худ фикр мекунад, хуб вогаҳ аст. واقعی درستی شما کنه که یک باید دو قدم عقب بود و این طریق پیش گرفت رقیب آدمز لاین اوت یک حالت بود در قسم اول که بعضی از مخلصانی خطلان
سوال داشتند و اشاره کردند که پنالتی باید داور تعیین میکرد و من جزئیات اون حالت رو فهمیده بودم تو قاعده فوتبالی که وقتی بازیگر افتیده با یک دست تکیه میکند و تو با اون دست میزند یعنی با دست تکیه کننده پنالتی و قاعده ویرانکنی با قید گرفته نمیشود. از همین حساب هم قرار داور درست بود در اون حالت. هجوم خوجند باید قید کرد بازی امروزه را دوباره با سرداری گلمراد صدالله حکمی دارد. از پا افتاده میشود جهانگیر ارگاشف با ضربه جریمه بی بسیار قلای برای ضربه‌زنی. تلفات اساسی خطلون در این دور البته آسیب گرفتن عمرجان شریف است کاپیتان دسته در دقیقه 40 دور اینو با پست پیشکی پایش مجبور شد که ترک میدان کند. عبدالمومن زبیرов رو میگذارد. بپرسد دلشر براتوف از دروازه‌بان که جایش کردن ضرور است یا نه زمین ضربه‌زنی. 4 نفر بر دیوار دفاعی میستند. ضربه جانبی دروازه آسان راست سوی دروازه‌بان تو برسان کرد. در همین مشکلی نداشت. غفارov برای توپ بالا گرفته. زود توپ رو آوازی می‌دهد ردو از کنار چپ سرعت می‌افزاید سلمان افغانov توپ را از دست داد. خیلی مناسبت کاپیتانی در میدان از سلمان است. زیوف خواست که زیبا بازی کرد اما ازش دقیق نگردیدیم بازیگر را. دادزی تورسو تو رو با موفقیت روان میکند. دریک بانه یا داشته باشد من قید کرده بودم اموری بازی های بین همین دسته ها رو که بیش از 2 سال میشود که خطلون نمیتواند بره هم بر خوجند ظفر یابد و امروز اونو شانسی بهتری دارد بهری با انجام رساندن این سلسله بیقراری ها. بارتو با جریمه‌گاه عریض بوخیف رفت میگردد ایرسان را. کوچکارف افغانov مسئول سوربون امکان در این زمان برای خطلون است. فرصت از پا میافتد بازیگر خطلون و داور خاموشی را اختیار میکند. در مبارزه افتیده است اما برای خطلون برای همین هم داور اشاره کرد که پنالتی نیست. اوی اوی برخوردی خیلی هم سخت. داور زود فیراد میکند دختران دسته خوجند را زیرا که معلوم است که به دعوت همینجا برخوردی خیلی سخت بود. واقعا قاعده بازی رو دغل ویران کرد سنت‌الله اسماعیلov. عموما با توپ بازی نکرده است و حتی داور میتواند که کارت زرد هم نشان میدهد برای مجازات. بردیار توجه میکنه با همین حالت نه ولی دست خود رو با پیروهانی اما ولی خطلون رسانده است. پرویز موقیف اما نه تا اون حده که رقیب رو افتاند. ادام سلایدل از مکانور چپ فیداس عبدالسلیمov در آغاز قسم دو فعالتر بودن بازیگران خوجند اما تدریجا باز بازی مجروی پیشینه خود برمیگردد. یعنی که روی کم مبارزه زیاد عبدالسلیمov اون به قاعده ویرانکنی را بدازد به رقیب و اشتباه را اومدید. جهانگیر ارگاشف این مشابه نوبت برای خطاگیری بازیگر خطلون. چقالov
гарчандки тариқи оинаи нилгул чаманзори варзишгоҳи Пахтакор хело хуб менамояд. воқеан хуб ҳам ҳаст, аммо дар баъзе аз ҷойҳо ноҳамвориҳо дида мешаванд. барои ин коркарди то мушкилтар мегардад. дар ум чаманзори варзишгоҳ хуб аст ва бартари дар он аст ки чамани табиӣ аст. эҳтимолияти воситаи мушаки пой бардоштан дар чаманзори судӣ ба воқеъ бештар аст. ҳуҷум Муҳаммад Абдурахмонов тӯбро бозӣ медорад. Анос Лайнел Чахалов фурсат барои Хуҷанд. Хелон баланд тӯбро равон мекунад. Хушнудбек Бозоров гарчанд ки ӯ танҳо дар қисми дуюм ба бозӣ даромадааст, умури зарбаҳои шахсан ӯ аст, вале ки ҳамаи бозигарони даста бештар аст. валакаи дуюми зарбаи худро анҷом дод. ҳар дафъае ки фурсат пайдо мешавад, ин бозигар кӯшиш мекард ки ҳуҷумро ба анҷом расонад. бо зарба байнан хуб ҳам аст, санҷидан дар кор аст дарвозабонро. бозигарони хатлон ҳам кам зарба зоданд, амали нақоманд, аммо муҳим ин аст ки дар ҷараёни як ҳуҷум тавонистанд гол зананд. агар мо ба умури бозиҳои байни ҳамин ду даста назар кунем, пас солҳои охир одатан бозиҳои камгол сурат мегиранд. аммо дар мавсими 2020 ду дафъа дастаҳо дар бозӣ 5 голи заданд. замони ҳуҷуми хатлон бартараф карда мешавад. дар яке аз бозиҳои хатлон Хуҷандро 3-2 шикаст дод. дар бозии дигараш бошад Хуҷанд 3-2 хатлон. яъне буданд бозиҳои сергол байни ин дастаҳо. аммо шуруъ аз соли 2021 зиёд 3 гол зада шудааст. ва ҳамонам бозии мавсими 2021 буд ки Хуҷанд дубара галаба карданд. на беш аз 2 гол зада мешавад аз соли ҷоҳон дар бозии ин ду дастаҳо. дар бозии охире ки байни ин дастаҳо баргузор гардида буд, Хуҷанд бар хатлон бо ҳисоби 2-0 галаба кард. дар ҳамон дидор дубл ба номи Тоҳир Маладустов сабт шуда буд. фурӯзе ки феълан дар дастаи Равшани Кулоб бозӣ мекунад. яъне ки пас аз анҷоми мавсими гузашта дигар ба Равшани Кулоб пайваст ва дигар дар дастаи Хуҷанд нест. ба канори рости майдон Фираз Чахалов ҷома назар мерасад ки дар ҳайати хатлон лаҳзаҳои наздиктарин бозигарӣ бас карда мешавад. ман дида будам ки аз ҷои худ бархест бозигари хориҷӣ даста Твомо Кофи Овусу. на ин ки як балки ду бозигар асли рӯйфас дар майдон. ҳуҷумои Зиёев пас ба канори рост зиёд туфайли истифодаи Фираз Чахалов бозӣ кардааст аз Хуҷанд, аммо рушди ҳамла умуман ба чашм намерасад. хуб дифоъ кардааст аз хатлон беиштибоҳ. офсайд нест. пешҳаракат менамояд Сафулло Азизов. дастгирӣ ба ӯ дар кор аст, зеро ки танҳо аст дар имони рақиб.
пас ба марказ. имконият нест барои иҷроиши зарба, аммо фишор меофад форузони хатлон. парвиз боқиев чандон боваринок тӯбро аз ҷаримагоҳ берун мекард. ва акнун тағйирот аз майдон гирифта мешавад. Сунатулло исмоилов ба ҷои ӯ чуна ки қайд кардем дувомо кофи овусу медорад ба бозӣ. як бозигарро нишон медиҳад. алишер баротов саҷо бозоров хело фол аст дар воқеъ худ имрӯз дар канори чап. ин бозигар танҳо осиби гузашта ба футболбози асосии хатлони батал кард. бозигузори зебо, аммо аз каме сахтар иҷро гардид ба Энок Арити. агар пас каме сустар иҷро мегардид пас футбол ба воқеъ зарбазанӣ ҳам метавонист ки барояд. ҳаҷибои зиёев ба Чақалов, Абдулмумин Забиров. бозигар дигари хатлон аз понаи 73 бардоштааст. Энок Арити аст ин бозигар муаллифи гол. Чақалов сари вақт партоб иҷро накард ва дар охир маълум буд ки як партоби маҷбурӣ аст, дигар илоҷ надошт дар ҳамин ҳолат. ба сафар ба рафтор мусофирро ба даст мегирад. бозигар ҳам ба мушаки по ишора мекунад. Абдулмумин Забиров бошад тақозо менамояд аз бозӣ хатлон ба по бархезаду ба қидаи ӯ аз осеб тазоҳур мекунад. худаш ҷароҳат намадоштааст воқеан бозигар, аммо фиреб дорад ки барои вақтро кашондан барои ҳамин амал кардаш корти зар мешавад дорои сазмо ба нимофидори хуҷанд. боро мекард бозигаронро довари дидор. شاید که بازیگر دیگر هم بس شده که خطا اگر علیتی بازیگری دوباره نتوان سطلو عزیزف مسیو با کنار ارسال توپ ضربه کنجی کار میکرد خطلون و نکات بهتری نکنه برای خطلون در دقیقه باقی مونده رقابت. جدی است دوبار از این عمل کردی بار باید پیش یاد یکم سخن قبه هم گفته شده این زبیر خطاب تو با جریمه گاه البته فهمو است که دسته که دخل کرده شده است هر یک ثانیه را قدر میکند میداند که چقدر مهم است خطاب نوبتی تو با جریمه گاه میتوانست که خطرناک شود اما کسی پای خود را درست گشته نتوانست هم двомо кофи овусу ва ҳам Сатло Азизов дар дохили ҷаримагоҳ буданд. коркарди тӯболӣ аст дар ҳамин ҳолат. аз сӯи муфтигари марказӣ Дерик Бонда
техникаи баланди тӯб ҷӯракунӣро нишон дод бозигар. чин дарати захиравии хафлон ду бозигаре ҳастанд ки мавсимҳои гузашта зиёд дарати асосӣ бозӣ мекарданд. Хушвақт Миров ва Фидавс Алиназаров. Автобиту ба ҷаримагоҳ. Азар хаташад Забиров. Автобиту ба ҷаримагоҳ. Ноани. Назди Забиров Хушнудбек Бозоров ҳам қарор дошт. Тасмим гирифт ки партои ҷино. барои чи қарор барода шуда суи муфзагар нофаҳмо заро ки бо шумораи кам қарор дошта бозигари ҷан дар дохили ҷаримагоҳ. Пас ба пеш. Асад сахти ҷо мегардад. Ба сурат тӯбро дар майдони гузашта тавониста бозигарони Хатлон. маълум аст ки бо қувваи зиёд акнун хуҷанд пеш меравад ва ҳатман фурсат дар аксу ҳуҷумҳо Хатлон хоҳад пайдо кард, зеро ки бо шумораи кам дар дифоъ мебарад хуҷанд вақти қувваи зиёд сарф кардан дар ҳуҷум. партови тӯб ба ҷаримагоҳ. бисёр осон аст барои дарвозабони даста. бале каме зинда шудааст хуҷанд дар қисми дуюм. шояд аз оғози рақобат ба бозӣ медаровад Хушнудбек Бозоровро Ҳасан танқиз бо Дарко Биедов хело фаъол аст дар майдон. аммо сабки бозӣ Дарко Биедов сахт фарқ аз Хушнудбек ҳамловари марказӣ нест. Дарко Биедов бошад аз гӯян ҳамловарое аст ки розод бояд ки бо тӯб таъмин кунем. барои тӯбҳои ҳавоӣ хуб метавонад бозӣ барад ин бозигар. умад карорҳои хуҷанд чандон фаъол набуда дар қисми аввал. аз тӯб ҳам ба Дарко Биедов кам мерасад. Вурзеват Рамслайнел. Ислам Тёп хубат аст ин бозигар. Гӯза бо футболони характар ва лозартар муваффақ мегардад. Вурзе барад дар замон дар канор Назим Бобоҷонов. Охираш меафтад. Салмонов. Забиров пас ба марказ. Бобоҷонов. Иштиборо дод Суатулло Азизов аз канори рости майдон. Абдуломин Забиров кӯшиш мекард ки аз рақиб гузарад. пас ба марказ. фишори хуҷанд бештар мегардад. Чақалов ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. бартараф карда мешавад ин партов. Зиёев аз по меафтад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. дар мавқеи бисёр хавфнок қоида вайронкунӣ ба амал омад муқобили Эҳсон Бобоев. корти зарф ҳам нишон дода шуд ва бозигари Хатлон ин Додзи Торсо аст ки дар раста ҳамчун ҳамловар қайд шудааст, аммо дар майдон дар нақши нимуфзагар бозӣ дорад. аз ин мавқеъ як зарбазани хуб дар кор аст. Фирдавс Алиназаров ба бозӣ хоҳад даромад муфзадгар. аз майдон гирифта мешавад муаллифи голи Хатлон Энок Арити ва Фирдавс Алиназаров ба ҷои ӯ ба бозӣ медарад. Забиров, Фирдавс Абдусалимов ва
به واسطه کاپیتانی هستم جوگیر ارگاش در تو مثلا باید هم چیزی نصیحت دارن اول غفور هوادگی میاد برای بارگام نظر می‌رخی 5 نفر در دیواری دفاعی نیستن خیلی نزدیک است به دروازه سویشک دوار فردوس عبدالسلیموف ضربه خوب زدن نمیتواند کوشش نوبتی او اما این دفعه با پای چپ دستانشان محکم کرده بود برای این پایدار نکنی نیست از امکانی بهترین خروجان استفاده بودن نتوانست هدف فوده خطلان این رقابت برای دسته ها در مرحله اول آخرین است در خطبه دیگر موسم ها امسال مرحله اول تست در انجام است در پیش توقف برای بازی‌های بین‌المللی است و دیگر مسابقه‌هایی هستند که بین آنها مسابقات لیگ اولی منع می‌شود و باید قید کرده باشد عزیز که ضربه اجرا کرده باشد سوی دروازه ترزبویف چند ضربه خوب نبود سال گذشته با قراری کمیته اجرایی فدراسیون فوتبال تاجیکستان تصمیم گرفته شد که مسابقه از 3 مرحله عبارت خواهد بود نه اینکه از 2 همین طریق دستان که در موسم 18 بازی در 2 مرحله که میخواهش نه اینکه 27 بازی بلکه 22 بازی برگزار میکنند و شکل برگزاری مسابقه چون است که پس از 2 مرحله دسته ها به 2 گروه تقسیم میشوند 5 دسته اول و 5 دسته زینه اول و یک گروه و 5 دسته دیگر میشد به گروه دوم و در مرحله سوم 5 دسته ها بین هم می‌گذارند برای خلاص اینکه دسته های گروه یکم و دسته گروه دوم بازی نمیکنند همین طریق برای خوجان فورا ضرور است که به عاجله از تأخیر جدول برآید حالا فرصت زیاد دارد یک مرحله دیگر در پیش است از سوی به دیگر نزدیک بودن دسته ها در جدول هر یک غلبه میتواند دسته را یک گروه چند زینه بالاتر برآورد حالا وضعیت خوجان خافناک نیست اما اون بازی که نشون می‌دهد است دسته باوری بخش هم است همین رو باید خیلی مهم دسته باید که بازی خود رو بهتر کند تا به حال امکانات 100% گلزنی هم خوجان نداشت بگیم که اومد نکرده است باشد تو با تیر دروازه زنند به دروازه‌بانی رقیب نجات بدهد نه چنین بوده حمله ها قریب که به چشم نمی‌رسد زبیرف چقالف پسی باباجانوف و اشتباه رو میدهد نظیم و عموما مایل به هجوم دیگر ندارد خطا در دقیقه‌های باقی مانده وظیفه یگانه‌ای که آنها را از خود داشتند حمایت کردن آن حسابی که این زمان در نمال‌ها هست باباجانوف ابراهام به جریمه‌گاه و سفرمند غفارov خیلی دور میبرد و توپ رو به دست میگیرد باباجانوف عبدالمومین زبیرف مجموعه زیف بازی ساز نیست او مفیدگر تخریب کار است اما این زمان یک نفر در کار است در حیات خوجان که ایجاد کنه چقالف توپ رو ها میدهد بعد جریمه‌گاه باز هم سفرمند غفارov
حاولست دور برآمدن برطرف زد پرتاب را عبدالسلیمов از مسافه دور ضربه دو انجام می‌نماید. خیلی عالی. ما در قسمی اول اموری گل‌های سردای دستان رو قید کردیم. خطلون دسته است که در برابر دسته‌های ضعیف‌ترین است از حساب گل‌های سرداده در روی خطی. تناسب توپ‌ها از همه گل زیاد در این موسم از خطلون سرداده است. 14 گل. البته امور دسته را بازی با استقلال بد کرد. 0.5 گل سرداده. نیازی مشد تا حال در روزهای دسته خطا نشده است. از همین افتاده است دو موقفی اوبوسو اصلین حبیبوی باشد سپارش‌های خود را با چگیدان دیگر اشده ایستاده است. چند دقیقه که بازی پخش نشده باشد داوران حتما بین‌الملل گرفتن با وقت اساسی رقابت ایماوه خواهند کرد. در همین جای نگرانی نباید باشد برای فوق‌العاده خوجا. موقف اوسو یعنی گاناگی ترکیب میدان در این زمان پس از اجازت داور دیگر با بازی خواهد کرد. فراس علی نظرов تو با کنار مقابل پاس دقیق ترین است. امکاناتی بهتری در این زمان برای خطلون. پاس به مرکز اجرا می‌نماید اسمت‌الله عزیزов. نه اسمت‌الله نبود بلکه مصطفی کوچکارов از کنار مقابل تو قبول کرد. مفسدگری مرکزی در ادامه خودش رفتید موزیت را گل کرد. فراس علی نظرов در خط نیم محافظه بازی کرده است. نزدیکتر به کنار چپ. پاسوی پرویز بقیف با جریمه‌گاه. سلطان سربازیگان خطا برطرف نماید. این هجوم رو افغانov ستادیوم مربیان ناراضگی باید از مفزدگران خصوصا از سعیدجان بازارов که نتوانست توپ رو دور ارسال نماید. بازیگری مد میشود در نتیجه خوجا ازبک حیتف با بازی می‌دارد با جای پرویز بقیف یعنی یک محافظتگر را قربان می‌کند در میدان. نوران حسنов برای پرقوت‌تر کردن هجوم این خوفناک نیست مگر نه وضعیت همینجوری تقاضا می‌کند. سربان افغانov از پس او تعقیب می‌نماید. چقالov از پا می‌افتاند سربان افغانov را به فیردوس چقالov و در حال گل مرادی صدر داوری رقابت به نقطه 11 متر اشاره می‌نماید. با فکرم که واقعا قاعده ویرانکنی بود. البته مورای تکرار ما دیدم روشن‌تر می‌نماییم وضعیت مذکور را. با پای افغانov میپرد چقالov چجوری این شده؟ از همه صحنه‌ها دیده فهمیدم ممکن است که پنالتی بود. برای چی میپرد چقالov من نفهمم. زیرا که از این موقع نه ضربه خوفناک زده میشود و نه پرتاب هم امکان داشت افغانov انجام بدهد. زیرا که یگان بازیگری خطلون در داخل جریمه‌گاه خوجا نایستاده بود. نالازم بود در همین اول از جانب چقالov.
рақиб парид ба пӯи овози хатлон. барои чӣ Сорбон Афғонов ҳаракати худро идома дод? барои он ки дигар пешниҳод надошту, маҷбур буд ки мустақилан ҳаваро ҳал кунад ва ба фоидаи ӯ боиде бозиро вайрон намуд. Фирдавс Чаққал дастпарвари мактаби маҳорати олии варзишӣ, мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ агар муфассал гӯем ё ба истилоҳи маъмули РШБС. алишер Баротов пеналтиро хоҳад иҷро кард. зарба ва гол. ҳисоб 2-0 мешавад ва Хатлон қадами устувор мегузорад сӯи пирӯзии навбатии худ дар ин мавсим. алишер Баротов муҳофизатгари дастар аз пеналти хато накард. атавон ба тарафи дигар ҳаракат намуд дарвозабони хуҷа Шорух Қирғизбоев. хост ки тахмин кунад самти зарбаро Шорух Қирғизбоев, аммо ба тарафи чапи дарвозабон Алишер Баротов тӯбро ирсол кард ва аз гол медонед ишора кард ки ҷашн нагирид. барои чӣ? чунки собиқ дастаи Баротов аст хуҷа. аз рӯи эҳтиром албатта хурсандии зиёд накард. партов ба ҷаримагоҳ. хуҷа накун барои баробар кардани ҳисоб маҷбур аст ки 2 гол занад. кори хеле мушкил менамояд, зеро ки дар дифоъ Хатлон дастаи дораи интизоми баланд аст. иҷрокардаи пеналтиҳо дар Хатлон Мардон Шарипов аст ва дар набудани албатта Алишер Баротов ба назди озаметрон Исмаилпур Азизов аз канори ости майдон метавонад ки партов анҷом бидиҳад. бо шумораи зиёдҳо дар ҳуҷум ҳастанд. ин замон имкони беҳтарин барои задани голи сеюм. бояд пас дод. на чӣ кор мекунад бозигари Хатлон дар ин замон? ин муҳофизатгар Дерик Бонда буд. пас медод ба дарвозаи холӣ мезаданд ду бозигароне ки озод буданд. акнун худи Хуҷанд ба ҳуҷуми ҷавобӣ мепардозад. партоби тӯб ба ҷаримагоҳ Сафармад Ғафоров аз мавқифи дур бароварда тӯбро ба даст мегирад. бубинед бори дигар ҳама кору олӣ анҷом дод Исмаилпур Азизов ва Дерек Бонда. пас деохӣ ба канори чап. чаро на муфаҳмо. онҷо Сорбон Афғонов танҳо аст. онҷо Додзи Торсу истодааст. Исмаилпур Азизов дар худ дар анҷоми рақобат аммо қадар қувваи пайдо карда метавонад ки ҳар дафъа ҷиддӣ фишор меорад ба муҳофизатгарони Хуҷанд. Чаққалов пас ба марказ Сорбон Афғонов олӣ тӯбро набуд. вале бозӣ вайрон нашудааст. Сайчо Бозоров пас ба марказ Афғонов зери фишор тӯбро аз даст дод Абдулмумин Забиров. Эҷибои Зиёев тӯбро бармегардонад ба Абдулмумин. акшн ҳуҷумҳои Хатлон акнун хело хавфнок мегардад. ҳисобиёне ки чуна ки ман қайд карда будам Хуҷанд қувваи зиёд сарф мекунад дар хатти ҳуҷум ва сари вақт натавонистанд ба ҷойҳои худ баргарданд. Азбек Далиев пас ба ҷаримагоҳ. Далиев ба имконат дорад ки топ хӯрад ва як лаҳза то сӯи дарвозаи Хатлон назар кунад. Забиров тӯбро ҳаво медиҳад ба ҷаримагоҳ. бисёр пасҳои сода иҷро карда мешавад ба самти пеш. Нозим Бобоҷонов. Забиров тӯбро бармегардад ба Нозим ва дар як пой ғеҷ тӯбро аз майдон берун мекунад Сорбон Афғонов. голи дуюм ба номи Сорбон Афғонов аст. албатта ине ки на ин ки расман балки саҳми ӯ хело кам. ман аз ӯ пеналтиро кор. асо 5 дақиқа дигар та ҷои вақти асосии рақобат.
азал дур партофта мешавад аз сӯи Чақалов. Забиров курбар мегардад ба канори рост. Чақалов боз як ирсоли дигар. ҳани заводи кадааст барои Хуҷанд. Зарба Хушнудбек Бозоров буд ки зарбаро зад. аммо ҷамъи зуди бозигарони Хатлон буданд дар дохили ҷаримагоҳ. барои ҳамин дур аз онҳо гузарондан хело мушкил буд. Абдусалимов ина эҷод мекард ба ин пас. Хушнудбек Бозоров Фираз Чақалов акнун канори рости Хуҷанд хело фаъол аст дар қисми дуюм, аммо қадар самаранок нест ин фаъолият. Афғонов паси дақиқ иҷро менамад. боз як паси дигар дар кор аст. пас ҳаст. ҳолати як бар як нест, аммо ду нафари дигар аз канори рост холӣ ҳастанд, аммо довари канорӣ байрақчаи худро мебардорад. ҳолати нобозӣ. офсайд. офсайд набуд ба гумонам. офсайд набуд. нахустин иштибоҳи гурӯҳи доварон дар ин иддо. Азбек Далиев партоби тӯб ба ҷаримагоҳ. ҳамадан хушбахтона ё мутаассифона дар чемпионати Тоҷикистон камбекҳо хело ва хело кам ба қайд гирифта мешаванд. дар чемпионатҳои муқтадири аврупоӣ 3 дақиқаи вақти асосии ҷамъи дақиқаҳои иловагӣ бинабин инҷо офсайд набуд аст. тамошобини азиз, ҳадақал аз ҳамон саҳнае ки мо аввалин закаррои доистодаем, бозигари Хатлон дар боти дуруст қарор дошт. дар чемпионатҳои муқтадир албатта ҳамин вақти буда кифоя аст барои зодани дугол. мо дар чемпионати Тоҷикистон ватан каме аз астон пас аз соли 2-0 дар амалиёт чанд дақиқа монда пирӯзии худро аз даст медиҳад. бале 1-0 албатта чандон ҳисоби камол нест барои ҷойгоҳ кардан. 2-0 хеле мушкилтар аст. Ҷонгир Эргашев пас ба марказ. Далиев дар дохили ҷаримагоҳ аст. партоб ба марказ бисёр хуб аст. гарчанд ки муҳофизатгар иштибоҳ кард, аммо туп рост ба сӯи дарвоза баромад. ба Сафарвард Ғафуров маҳкам тӯбро ба даст мегирад. Фирос Алиназаров Сорбон Афғонов маркази майдонро пурра холӣ монда бозигарои Хуҷанд. дар ин мавсим дар ҳар як бозие ки Хатлон ғалаба кардааст ба дарвозааш гол сар надодааст. Равшанро 1-0 шикаст доданд. Хусилоти Фархонро 1-0 ва Кемебеаро инчунин 2-0. ики даста гол сар намедиҳад дар он бозие ки ғалаба мекунад. касе озод нест дар ази Сафарвард Ғафуров барои намара гол механад. ҷаримагоҳ сахт онро пеш мезанад ки онҷо бояд ки Фатвоазиз ва якчанд бозигарои дигар мубориза барад. аммо аз ин кор даст мекашад. аз ин тасмим дар хати марказ ҳамаашон неистанд. Фираз Чақалов ҳадиақал барои Хуҷанд зарур аст ки як гӯли тасаллубахшро ҳам зананд, то ки аз сафар бо дасти холӣ барнагарданд. аз ҳисоби имтиёз онҳо албатта имрӯз имтиёз касб карда наметавонанд. аммо як гол дар кор аст. Суатулло Азизов барои чӣ манъ мешавад, зеро ки бозингарон дар хати дифои Хуҷанд мавқеи дуруст иҷод карданд ва умуман мекунанд ки бо ҳаракати худро идома бахшад. корти зард ба Суатулло Азизов барои албатта қоида вайронкунияш. Чақалов чор дақиқа илова карда мешавад ба вақти асосии рақобат. монанди қисми аввал дар қисми аввали дидёр низ инчунин
довар 4 дақиқа зам карда буд. Эргашев чарх мезанад дар наздикии ҷаримагоҳ ва ҷое ки наздиктар шавад ба дарвоза дур мешавад, зеро ки зери фишор аст. пойдоирокунии навбатӣ. аз вазъиятҳои стандартии қаблие ки хело наздик буданд ба дарвоза фурӯбозони Хуҷанд самаранок истифода бурда натавониста буданд. ин дафъа чӣ? тӯбро як нав мегузарад бозингари Хуҷанд ки зарба задани аст ва ин Фирдавс Абдусалимов аст. соиштаки довар Абдусалимов зарбаи ю ростии дарвоза зарбаи мустақим аст, аммо сустар буд. барои ин Фарвад Ғафуров осон тӯбро ба даст мегирад. Қирғизбоев бо сар додани ду гол Хуҷанд дар 8 бозии баргузор намудааш аллакай голи 13-умро сар дод. ҳасоб миёна бештар аз як гол дар як рақоба. дарбаи кунҷӣ кор мекунад Хушнудбек Бозоров. бахре шахсан ман дар ин дидор албатта ин як танҳо расмият асту халос, аммо беҳтарин бозингар бад ки Сорвон Афғонов эътироф бигардад. партоби тӯб ба ҷаримагоҳ. имконият барои Хуҷанд. касе ба тӯб расида натавонист. аз канори муқобил Абдулмумин Забиров интизор мешавад дастгириро ба ӯ кӯмак лозим аст. як бар як зиди Афғонов асту мисоли тӯб ба ҷаримагоҳ бенатиҷа. ҷаҳонгир Эргашев гарчанд ки қадди чандон баланд надорад, аммо ба тӯб бо сар расида тавонист, аммо зарбааш хуб набуд. Қирғизбоев баъзан вақт дар корномааш хатогиҳое мекард ки уман бовар нокарданӣ буданд, хусусан дар давраи баромад кардан дар Куктош. монанде ки тӯбро ба рақиб тӯҳфа мекард ва дарвозааш гол меовард. сониҳои охирини рақобат Адам Слайнов. қоидабозӣ вайрон карда мешавад. дарбаи ҷаримавии навбатӣ. метавон гуфт ки Хушнудбек Бозоров ба бозии хуб ҳам даромад. соиштаки довар иҷоза дода мешавад. аз охирин имконоти худ истифода баранд бозингарони Хуҷанд. ҷаҳонгир Эргашев боз ҳам баландтар тӯбро равон мекунад ва садоиштаки худро баъл мекунад. довар бозӣ ба анҷом мерасад. Хатлон бо ҳисоби 2-0 тавонист ки бар Хуҷанд пирӯзӣ ба даст биёрад. дар дақиқаи 20-уми рақобат ҳамловари даста Энок Арити дар натиҷаи як аксу ҳуҷум гол ба самар расонид ва дар дақиқаи 82 бошад аз зарбаи ҷаримавии 11 метра ё ба истилоҳ аз пеналти Алишер Баротов ҳисобро тақвият бахшид. 2-0 ғалабаи сазовори Хатлон бар Хуҷанд ва даста нокомиҳои Хуҷанд идома меёбад ва ниҳоят силсила бозиҳои бебарори Хатлон муқобили Хуҷанд хотима меёбад. ман қайд карда будам ки аз соли 2020 ҷониб ягон маротиба Хатлон Хуҷандро шикаст дода буд ва ниҳоят дар варзишгоҳи Пахтакор ғалабаи бисёр муҳими даста ба қайд гирифта шуд. Тамошобини азиз, дар ҳамин ҷо гузориши мустақими мо аз бозии
даври нуҳуми лигаи олии Тоҷикистон миёни Хатон ва Хуҷанд ба анҷом мерасад. Меҳровари кишвар будам ки ин бозиро барои шумо шарҳ додам. Боқи сараванду хонобод бошед ва бозиҳои чемпионати Тоҷикистонро якҷо бо телевизионҳои варзиш ва футбол пайгирӣ намоед. Хайр. Как начинается твой день? С уверенностью в себе